Детский парк дорад. Салом, салом, дӯстони азизу гиромӣ. Мо имрӯз оилавӣ бидананҷа. Дарои мошин маҳкам буд чи? Оилавӣ як чархзанӣ рафтестем. Кӯдакҳо як парк барем, набинен бутылки, об, бутылки, об, соска. Чӣ хӯрӣ мерен? Закасоя бина. Мо омада расидем, аввал шашликхӯрӣ омадем. Бинен, дӯстони азиз, чӣ хел одам бисёр, мошин беҳад бисёр. Бинен, мошин дар куҷо мондагӣ аст. Омада уже обед шуд, соат 12 шудага. Мо гуфтем, як обед мекунему, баъд кӯдакҳое гирифта ишками серда парк мебарем. Ишками гушна иное бурда намеша. Дара маҳкам кардем, рафтем ака. Хушрӯ куамахе лахмати мана дадаш медида боша ин видеоҳое, намедида боша. Ма ма мана мо шиштем, хайрат ки ҷой ёфтем, гӯем. Ин бутылкаҳои кӯдако, Муслим кати Нилуфар пиёз инҷа нағалтен. Муслим очрат меистодаи инҷада, беҳад беҳад одам бисёр, ки очрат истодагӣ, одамо очрат истодагӣ ва очратшон биёд, чанд шашлик дар кора ҳам қам мегиранд. Шашлик, шашлик омад. Мана кани аввал ҳаваё додисед. Ҷонона, шапката мепӯшӣ? Хунукай, шапката мепӯшӣ? Капшонката пӯша кане мошинда. Ки Муслим не, вай ғафси бада вада офтоба бинан чӣ хел имрӯз. Хайрат, шамоли безеб не, дадаш меқапан шози. Рафте, мо биромадем, ай вай гӯем, ака вай рафтестем. Ман ин Наврӯзгоҳ овардем кӯдакҳое як чархзанӣ. Ҳамин кӯдакҳое мебиёрид, я фақат як чарх занан гуфтем. Ҳама каса кӯдако чӣ кардисти? Шашлик бамаза. Нахо, маъқул шуд? Послевкусие. Муслим, куҷо рафтести? Мана инҷоҳои набинам кӯдако. 1 сомон ҳамин мишкаҳои чиркина падарка. Офтоб бибинан чӣ хел. Мана вай удочкаҳоша бинан. Мана, дӯстони азиз, ҳам аҷоибот. Вай удочкаҳоша бинан, чӣ хел обозӣ кардеста. Рафтем авс бинем. Мана ин тарафаша. Вайша бинан, даруни об дуромада рафта. Мо как раз Детский мир омадем. Мана бо ҳамин мост кати. Мана, дӯстони азиз, Хуҷанди бостонӣ гӯем, Наврӯзгоҳ. Одама бинен, чӣ хел бисёр. Рости гап, ман офтобда ҳечи надидестам. Боварӣ дорам, ки дигаро Дидестен шумо гӯем. Ча бинам. Бинен чӣ қа одам бисёр вай тараф. Манҷа лодкачаҳоя сар додагӣ. Вай худо. Мана детский мир омадем мо. Сартина ксяуша. Ай, чикор меғалтад мехезад бо. Анаку истифода баред ай давлати бобош. Сиёвуш рафтем. Сиёвуша гирен шумо. Шумо гирен ака ма оператор. Ё ма шумо съёмка кунед, ма вай кунам. Ма канали худам кушам бо оператор. О, майн, ма сиёвуша гирам. Ма румолак. Аҳа, чева гиря карду? Ха фуроре дохи муслима гиря кард ку? Гирёнчак. Сиёвуш, Нилу. Чӣ кайф кардеста Сиёвуш? Шинона мадака. Бешни. Хане. Сиёвуш. Ик кафум чакда. Сиёвуш. Овашта бешни уша. Ҳа? Ҷабиён овашта. Кани соҳиби канал гиредим камератона. Чӣ када? Гиред съёмка. Мана. Бия дигараш бишинонами? Сиёвуш. Дӯстони азиз, мана мо ин тарафҳо ҳатто омадем. Муслим намехоҳад ягон вайда шиштан. Качалида тарсидеса ҳам кардем, ша алдаш кардем. Нашиш даже кати Нилуфар нашиштак. Инҷо бинам, инҷо расво. Ман хостам биём як съёмка кунам. Чӣ хел обаш аҷоибот. Лодкаҳоя сар додагиам, набинам чӣ хел лодка. Хуҷанд. Кани ино мана. Ҳаминҷа дар муслим намешинад чӣ? Ҳам қа кардесем шаки биёшчин, э бое сиёвуша бинан унҷада. Бари чени сиёвуш дия? Барда пошта, мама. Барда пошта. Медда фрома. Я Аллоҳи бузург. Не, охи хе намеша. Доиразанам будай мана. Муслим ақлан доира занад. Ҳофизаям ҳаст инҷода дӯстони азиз мана. Кани сиёвуш ва яш чени қади сиёвуш буда. Ҳама бисёр бобош завқ додия. Ҳама бисёр бобош завқ дода. Давай. Ранги бобош барин кун. Ранги бобош кун. Чашмаш раҳ мондеста. Ҷон? Сиёвуш, Нилуфар рафтан. Биё дастати авз равем тамошо кунем шуна? Не, инҷа биё, хай биё, ман инҷа да истем. Мана Нилушка. Кани? Ура! Сиёвуш биён дар рула қапида. Пул мегирад? Не, хелам билет мефурӯшад. Мо билет харида будем вай дафъа аунҷа. Не, вай шиштагия Нилу. Сиёвуша бина, Сиёвуш хелаш оли ваяй. Не, вай поён да местад, болош накунен, боло намера. Соскаша тимтона. Мана Муслим тарсончак. Намешинад ягон чида, ягон дет киштам нашишт. Ман ино да мегум биё кати ман бағали ман да шин намеша. Набро Муслим набро. Ҳамҷа иста. Ҳа ҳозир. Сиёвуш да Сиёвуш бечора. Баъд натарсан кӯдака гуфта бари ҳавай. Сиёвуша бинед. Баъд натарсад мегум Сиёвушта. Тоба тоба. И бобо кати набера ай поён унткнен вай ткнен боло кнен поён кнен. Сиёвуш Нилуфар. Муслима гохи. Диди вай меша мешна та мешни. Мешни тра. Аз ин дафъа кати бобош Муслим мешина. Вай Ниле би ай боло чут поёна нигоҳ дора натарсида. Ба фикрам ҳеч ҳама ҷо торик офтоб авсуф. Вай тоба тоба. Нилу. Парвоз сӯи Россия. Ҳама очаш натарса шуд. Ва ручник айстона брод бо. Нилу. Ручник айс наброд, ручник. Ова ручника. Кашет вая. Курвала кашед. Нилюфар. Нилюфар. Пока-пока гуфт. Ҳа, истен. Истен пешашда. Ҳо, ҳо, истен. Онҷо он тарафашда Сиёвуш. Мана хали лашаткаҳои хушрӯ дошта инҷа. Нағз барои кӯдако. Кати ҳамин лашатка сурата Нилюя сурат гирам, а? Сиёвуша бинад. Эх, худои мо! Бобоша бинад. Эх, худо. Хай, фурореншан ту рост доренша гу. Эх, худо. Аз ҳадди баъд охи ягонташ ту нашитаи муслим. Сиёвуша бинад. Даҳани Сиёвуш маҳкам намеша. Не хаб шуда буд, тарсидеста. Кани гап занем? Типа шумо парка реклама кунӣ омадем. Ака шумо ҳама намедонад гӯена. Ака типа влоги худтон. Сиёвуш ғалтид чӣ бало? Мана вай омадем мо. Сиёвуш хобш омада. Барои ҳамин инҷа ҳам якбора чарх занем, баравем гуфтем. Инҷа дам ҳам хеле мошинчаҳои овардиян мондиян. Ин музикаи шашмақомда авторский намегуфтагистанди. Рафтем, ҳама монда шудаги мана ино. Ҷо. Ай мошино чанд сум мебидиян? Сиёвуша бинан, Сиёвушам хобаш гирифтагӣ ки? Инаш ба фикрам бепултан чӣ? Мана вай муслима кати Нилюфар давай мошинчаҳо шинондем. Ваяш намедонам, бо вай под музика буда. Як ҳамин мошинча шиштам 5 сомон. Ақаллан 3 сум боша, 2 сум боша, гӯӣ ки хай шинониша. Ино бензин нахӯран, гӯӣ ки 5 сомона. О вай як рӯз вай кунад 5 сомонӣ, ақаллан арзонтар кунад, одам бисёртар мешавад, чем 5 сум. Сиёвуша бинанд. Сиёвуш ними шабда гушнагида ях карда. Дӯстони азизу гиромӣ, мо аллакай хеле шуд ки омадем ва рости гап омадем як якбора хонаҳои каме ҷамъ кардам. Рости гап саҳар кати рафтем ҳаме хел. Дигар рости гап хона ҳам надуромадем. Омадем танҳо ҳамин бутылкаи кӯдакое гирифтему сразу буромада рафтем ва парк тамошо рафтем ҳама каса гӯем. Ва омадем якбора корбори хонаҳое кардам. Ана диден корҳои Сиёвуша. Ишкам ки сер шуд, баъд ҳам хали мешавад. Омадам кӯдакҳои саршоно шуштум, мана нав соат 8 шудаги ҳастай. Напарто Сиёвуш, одам нона намепартод. Нона чӣ хеле ки мебинен ҷогачаҳои худ шондан. Ишкамаш сер шуда Сиёвуша бари ҳавай. Ҷон ҳозир кроваткаҳои худшонда имрӯз якум рӯза ки гӯем хоб рафтесанд ва боз яке аз тамошобинон гуфтанд ки шумо алоҳида хоб мерем. Не, мо низ катишон хоб мерем, барои ки шабо ҳоли хунукай ва ҳам камтар одат кунанд ҳоли кроваткаҳои худшонда хоб рафтана. Баъд масалан алоҳида равем, ба ҳазур кроваткаҳошонда хоб рафта метонанд гӯем. Ҳозир ҳам ҳаво хунукай, дар пӯшидагӣ плита мемонем, ба хоб мерем. Хайр, рӯзона плита мекушему, танҳо шабона плита мемонем, тамом. Анам хел дӯстони азизу гиромӣ, биёен бисёр гап назанам, бо ҳатман барои ки влог боварӣ дорам ки дуру дароз шудаги ҳастай ва Боз саволҳода паго, влоги пагайнада ҳатман боз ҷавоб метиҳем. Сиёвуш, хай хай гӯ. Ана, диде на корошона. Сиёвуш, хай хай гӯ. Ана, вай планшета мондам, барое ки телевизор нестай ва ҳатман кӯдако бе телевизор хоб намерам. Хай хай гӯ, Нилуфар. Сиёвуш намегӯд. Хай хай, хай хай гӯ, Сиёвуш, хай хай. Дӯстони азизу гиромӣ, дар паноҳи Худо бошед, ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед. Хай.